Мо дар қарор дорем дар Кунабозор. Ана мисол спальный гарнитуро ҳастай. Хай бо ина иҷа ҳастай, ина шифонеро ҳастанд. 5 блокай мебаранд, мерасонанд, доставка, установкаш. Баъд инаи оинаи тоқа ҳастай, хеле баъд ина иҷа шифонерои нав дорем, ё ҳамаш нав ҳастанд. Матрасҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай. Ина хеле кухни гарнитурои нав ҳастай, 2,40 ҳастай, 3 метра ҳастай. Ина шифонери 4дара. Стол стули детский, турецкий, ду одама, 1,20 айташ. Болош 90 ай. Мақсад метавонад ки тада ду одам хуб шавад, торда як одам. Стул ҳастай, стол стул ҳастай, бо диван кресло, ана ки обшивать каги, мачал германтин қати. Не, и беу ай, и истифода бурдаги ай, истифода тахтаи тозай. Ина хеле та кашак дорад. Ина королевский комплект ай. Комплекташ усто разборка, сборка мо бартараф мекунем. Адреси мо бозори Ганҷина, Куна бозор. Салом алейкум ба кулли мардуми Тоҷикистон, асосан ба мардуми ғарибачо. Ана мо ози мебелҳои мо дар қарор дорем дар Кунабозор. Ана мисол спальный гарнитуро ҳастай, иҷа чанд намуд мақсад шифонеро ҳастай, барои фурӯш ҳастанд, арзон. Аксия кардагим, мақсад ки арзонтар бо доставка, установкаш хати ҳамаша мебарем, мерасонем. Мисол инаи спальный гарнитур хай дар магазин қиматтар меса, дар иҷа мо 6,5 ҳазорда бурда мерасонем. Полностью комплект, диван, шифонер, комод, ҳамаш қати бурда мерасонем. Ҳамаш қоидави, матраси медицинский нав. Хай бо иҷа ҳастай, бо инаи спальный гарнитуро ҳастай. Даруноша, беуз ман даруноша нишон метам, дарунош. Ина дар иҷаш, хай бо ина иҷа чӣ дора? Либос кашолкунак. Бо иҷашам омадаги ина. Хай мақсади дар магазин қимат нест, ай мебели қимат ай, лекин мо дар иҷа 6,5 ҳазорда бурда мерасонем, фақат даруни шаҳрда, берун ай шаҳр хай бо мақсад қиматтар, нархи охираш. Тагишта, тагишта бо мақсад ана кашакам ҳаста ина. Кашаки калон ҳаста. Ана баъд бо иҷа ҳаста ина шифонерои 5 дара, 2300 сум доставка, установка. Баъд бо ина спальный гарнитур ҳастай, ҳамаш комплекташ 6000 сомон. Инаш ҳам 6000 сомон, даруни шаҳр доставка, установка. Бо ҳам хеле мебело боша, агар беу мебелои беу боша, бо мехарем. Бо ҳам чизоро мо мехарем худмон. Не ки арзонтар мехарем. Арзонтар мехарем ки хай бо такси, усто, ису, усто, аренда, фаренда ҳамаш дохил мешавад. Мақсад бо як хелша матрас мезанем. Баъд ина иш ҳастай, ина комплекти ҳастай. Комплекти ҳастай. Ана 4500 сом. Диванҳои тоқа ҳам фурӯхта мешавад. Диванҳои тоқаш 2000, 2500, 3000. И қатъи шифонер дохил мешавад, диван дохил мешавад. Тумучкош даруни шифонеришдан, тамучкош даруни шифонердан. Ана ана бо ина иҷа хай мақсад чи ҳаста? Ина комод шам дохил мешавад, оинаш ҳам ҳастан, ами дарунодан, короче. Ҳамаи чизаш мераса. Ҳамаи чизаш мераса. Бурда мерасонем. Ана хай ана ина комод ҳастай. И комод 500 сомонай. 10 та кашак дорад. 10 та кашак дорад. Ана камтарак ина як чиёш тахтагӣ на. Инами як таш камтарак қине кашиданаш. Ана дигаш осонай. Дигаш ҳамаш ина ҳамаш и чӯш ҳамаш чӯби тоза. Мақсади 500 сомонай меян мегиранд, мебаранд. Хай бо ина иҷа ҳаста, ина шифонеро ҳастанд. Ана 3500 сомон доставка, установка, туркӣ. Ана истифода нобурда, истифода нобурда. Мақсад хай яка ай витрина гирифтагӣ овардагим. Мақсад ки 3500 сомон доставка, установка даруни шаҳрда, фақат даруни шаҳр, берун ай шаҳр хай бо камтарак добавка мешавад. Ина иш ҳам ҳастай. Инаш ҳам иш иш 3000 сомон ай. Доставка, установка, истифода бурдагӣ ай. Ана истифода бурдагӣ ай. Хай бо ина дарунош. Хай туба пурбаш ҳамаша мезанем. Мақсад бо ина иш ҳаста. Инаш ҳам тоқаҳо. Ва ина ҳастай комплект ҳастай. Комплект ҳастай, туркӣ ҳастай. Хай оина тумучка пумучкош иҷадан ҳастанд. Ана мақсади комплекташ, комплекташ 5,5 ҳазор ай. 5500 сомон ай. Ина дарунош. 5500 сомон. Ина иҷа кашак дарунаша кашак дора, иҷа кашак дора. Ана бо иҷа мақсад сушилка дора барои детский мондан. Ҳай матрасаш, матраси родной худаш. Баъд науҷа стенка ҳастай. Стенкаш 2800 сомонӣ. Блок блокай. Бурда. О, бале. 5 блокай. 5 блокай. Мебаранд, мерасонанд. Доставка, установкаш. Ина шифонери детский 1000 сомон. Шифонери детский 1000 сомон. Ина стол стул 1000 сомон. Мақсад ки бурда мерасонем ҳамин даруни шаҳрда. Ина калибел 800 сомонӣ. Калибел 800 сомон. Ана. Баъд ина оинаи тоқа ҳастай, хеле оино ҳастанд 800 сомонай. И турецкий зурай, баъд зури бадай. Ина кашакош ҳамаш қоидави кор мекунад. Мақсад бо доставка, бо арзонам мешава. Арзонам мешава, бо хай муомила ҳастай да. Вале наҷа шифонерҳои нав дорем, ё ҳамаш нав ҳастанд. Ё нав ҳастанд. Ана шашдарош 3200 сомон доставка, установка, чордарош 1800 сомон, ана седарош 1500 сомон, дударош 1200 сомон. Доставка, установка даруни шаҳри Душанбе, берун аз шаҳр, мақсад ки бо ягон чи муомила мешавад. Ҳамаш шифонерҳои наванд ё. Баъд диванҳои навам ҳастай. Ина диванҳо ҳастанд, диванҳо ҳастанд, насосдор ҳастай, бенасос ҳастай. Насосдораш 2700 сомонай, бенасосаш ана бенасосаш 2400 сомон. Мақсад ки ина насосдораш ина хеле бардошт мебардорӣ, мақсад ки дамкрат ворӣ. Мақсад ки матрасошон нав, матрасошон пол медицинский нав. Баъд матрасҳои фурӯшӣ ҳам ни дорем. Матрасҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай. Матрасҳо 600 сомон, вобаста ба размер, 600 сом, 700 сом, 800 сом, вобаста ба размер. Худат ки кадом клиент ки чӣ хеле матрас қабул мекунад, заказ мекунад. Ина хеле кухни гарнитурои нав ҳастай, 2,40 ҳастай, 3 метра ҳастай, ана чиёш ҳастанд, бо ҳар хел светош ҳастанд. Нархҳошон ай 2200 сом сар мешавад то 3800 сомон. Вобаста ай материал мекунад, чӣ хеле материал меояд. Иҷа МДФ дора, глянсви дора, простой дора. Мақсад ки ҳар комиш ҳар хел нарх дора. Ана баъд иҷа 2 метраш ҳам ҳастай, ана 3 метраш ҳам ҳастай. Ҳамин клиентида чанд размери чанде ки дар кор боша, ҳамун размерро мо ана зада метиҳем. Заказ ҳам қабул мекунем. Заказ ҳам қабул мекунем ки ана кухни гарнитуро. Баъд бо ина иҷа аста, ина иҷа ина кухни гарнитуро, ина ёш қиматтарак, ина ёш 3500 сомон. Барои ки ина ёш нигоҳ ки худаш ҳам чиза мебинӣ, худаш маълум е ки кадомаш чӣ хел состояние, кадомаш чӣ хеле качество. Ха ина простоёш ана 2500 сом, 2400 сом, вобаста ба размер. Размери 2,40 2500 сом, 3 метраш 2800 сомон. Плюс бо доставка, установка дора даруни шаҳр. Ина ҳамаи намудаш чанд светш ҳастай. Худада кадом свете ки маъқул боша, мо ҳам светча шумо да иншоалло ки як нархи муайян қатъи ана чӣ мекунем, бурда мерасонем. Ина шифонери чордара. Мақсад камкам дефект дора, камкам дефект дора. Беларусский, беларусский 1700 сомон. 1700 сомон доставка, установка. Ина бо плюс тмичка подарка, кадоме ки бигира. Ина прихошко 900 сомон. Иш бевай. Ина иш навай 1600 сомон. Ина иш ҳам 900 сомон. Мақсад ки хай рабочим состоянии анохе истифода бурда мешава. Ина молои тозаи хушрӯанд. Ина мақсад ки стол стули детский, турецкий 1100 сомон. Доставка, установка. Ина и майдачаш 350 сомонӣ. Ина и дивани дуэтажа, дивани дуэтажа Туркияй 2200 сомон. Бой хеле кашак дора, мақсад либос пибос там мебонӣ мешава, бо хуҷа барои китоб китоб бонданшон. Таш таш дуодама 1,20 таш, болош 90. Мақсад метавонад ки тада ду одам хоб шавад, торда як одам хоб шавад. Ана иҷа бо ина хел спальни гарни, ина шифонерои тоқа ҳастай, 3500 сомон доставка установка дарини шаҳр. Мақсад ки бо ҳам хеле мебелҳои агар ки падоби амиё боша истифода бурдагӣ, мо мехарем ҳам хелиёра ба нархи арзонтар, ба нархи арзонтар мехарем. Ина хел шифонеро ҳастай, ина шифонераш 2500 сом доставка установка, комплекташ 6000 доставка установка. Ана ина стол стул ҳастай, стол стул ҳастай 1500 сомонӣ. Баъд хел диван креслоҳо дорем, бо диван креслоҳо ана 2500 сомӣ, материали нав, мақсад ки обшивать каги германтин қати хушрӯак состоянишон нав. Баъд бо ина хел спальни гарнитуро ҳастай. Не, и беуай, и истифода бурдагиай, истифода бурдагиай, комплекташ 5500 сомон доставка установка. Тоқам фурӯхта мешавад, кадомида диван дар кор мешавад, шифонер дар кор мешавад, комод то ина тоқам фурӯхта мешавад. Хай шифонер рози диван шад, чизоша фурӯхтем, шифонер тоқа бондагия 2500 сомонӣ, 2500 сомонӣ да. Ана инаи дивани ягодама ҳастай, истифода бурдагия, не ки состояниш тоза, хушрӯай, тахтаи тозай, ина хел дута кашак дорад, ина дута кашак дорад, 650 сомон. Баъд инаи дивана хонаи устода, усто обшиватш кеста, уже королевский комплектай. Комплекташ ана ҳамаш тайёр мешавад, полностью ҳамаш тайёр мешавад, хушрӯ полин ба истифода бурда мешавад. Ана 6000 сомонӣ ҳамаш қоида тройка мешавад, не ки беҳад тройка, хушрӯ королевский, ё навошон қиматтарака. Айна бо дар ахир бо мегӯем ки бо хеле мебелҳое ки истифода бурдагия, кадоми истифода мебара, мақсад хонаш дар маъқул нест, ҷош танги мекунад, ягон чӣ мешавад, мо ҳамин чизҳоро бо мехарем. Хай бо ёле иҷа номрора мемонем, баъд занг занем, WhatsApp ҳамаш кор мекунад, номро ҳастай, бо занг мезанем барои хариду фурӯш, ҳамин чизҳо ҳамаш кор мекунад. Ина шифонерои нав ҳам ҳастай, ина шифонеро 6 дара, 4 дара, 6 дара, мақсадишам 4 дара, 6 дарош 3500 сом, 3200 сом, у 4 дарош 2000 сомон, ана 1800 сомон. Ай состояниёшон ё наван упаковка, ина ҳамаш хушрӯакан, ҳамаш соз хушрӯ. Ина мақсади чизи навай, хай ака истеҳсоли худмон, истеҳсоли худмона. Мақсад хай инаи диванҳо ҳам ҳастанд, диванҳо 2500 сомӣ, матрасҳошон пол медицинский, доставка установка дарини шаҳрда мебарем, мерасонем ҳамин нархда. Хай ҳамин мебелҳо, ҳамаи мебелҳои мо ана кадомида усто дар кор мешава, усто разборка сборка мо бартараф мекунем. Адреси мо бозори Ганҷина, Куна бозор. Мақсад бо кадомида мебелҳои фурӯшӣ дошта боша, мақсад ки мехарем. Номро таи экранда мемонем, кадомида усто дар кор мешава ё мебел дар кор мешава, фарқ надорад, ҳамаша мо бартараф мекунем. Хоб, ташаккури зиёд ба ҳаматон. Тоҷикистон ба пеш. Дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. Нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.